салом тамошобинони гиромӣ, шумо барномаи оинаи иқтисод ва ҷомеаро аз бахши иттилоот ва танзими донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон тамошо доред. барномае ки масъалаҳои муҳими рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии кишварро бозгӯ ва таҳлил менамояд. идоракунии самаранок пояи асосии пешрафти давлат ва ҳар як ташкилот мебошад. танҳо дар заминаи банақшагирии дуруст ва шаффофият инчунин масъулияти роҳбарон метавон ба натиҷаҳои назаррас ноил гардем. имрӯз суҳбате дорем бо омӯзгорони факултати менеҷмент ва ҳуқуқи иқтисодии донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон дар ин бобат. хуш омадед устодони азиз. устодони азиз, ҳуқуқи иқтисодӣ ҳамчун танзимгари муносибатҳои байни давлат ва соҳибкор инчунин шаҳрвандон ва дар ин баробар фазои мусоиди фаъолияти иқтисодиро фароҳам месозад. риояи меъёрҳои ҳуқуқӣ кафолат медиҳад ки рақобати солим ба вуҷуд ояд. ба андешаи шумо ҳуқуқи иқтисодӣ байни муносибатҳои давлат ва соҳибкор чӣ гуна бояд танзим карда шавад? ҳуқуқи иқтисодӣ дар қатори якчанд ҳуқуқҳое ки имрӯз дар ҷомеа инсон ва шаванд онҳоро доро мебошад шомил мешавад, ки ин ҳуқуқҳо бошад албатта ҳуқуқҳои шахсӣ, ҳуқуқҳои иҷтимоӣ, ҳуқуқҳои фарҳангӣ, ҳуқуқҳои сиёсӣ ва албатта ҳуқуқҳои иқтисодии инсон ва шаҳрванд ба ҳисоб меравад. ва албатта гуфтаҳои боло асос мегирад аз моддаи 5 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар моддаи 5 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун қонуни асосии давлат муқаррар шудааст ки инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзиши олӣ доранд. давлат онҳоро ҳифз мекунад, ҳимоя мекунад ва ҳамеша дар пайи ҳифзу ҳимояи он қарор дорад. ва албатта дар заминаи моддаи 5 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки имрӯз яке аз он ҳуқуқҳои иқтисодӣ ба ҳисоб меравад, иловатан моддаи 12 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррароти махсус вобаста ба ҳуқуқҳои иқтисодӣ аз ҷумла ҳуқуқҳои конститутсионии соҳибкорон пешбинӣ намудааст. ва дар моддаи 12 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар мегардад ки асоси иқтисодиёти кишварро шаклҳои гуногуни моликият ташкил медиҳад ва дар моддаи мазкур ишора мегардад ки ҳар як субъектон, ҳар як инсон ҳуқуқ дорад ба фаъолияти иқтисодӣ аз ҷумла фаъолияти соҳибкорӣ новобаста шакли моликият машғул шавад. ва имрӯз ногуфта намонад ки соҳибкорони кишвар бояд муаззаф бошанд, фахр кунанд, ифтихор кунанд ки имрӯз машғул шудан ба фаъолияти соҳибкорӣ, ҳуқуқи конститутсионии онҳо ба ҳисоб меравад. ташаккури зиёд устоди азиз. дар ҷомеаи имрӯзаи мо бозоршиносӣ яке аз масъалаҳои асосӣ ба ҳисоб меравад ва талаботу пешниҳод ва рафтори истеъмолкунандагон аз он сарчашма мегирад ва мехостем бифаҳмем ки мушкилоти маъмулии ҳамин маркетингии корхонаҳо дар чӣ эҳсос мекарданд. ташаккури зиёд. вақте ки дар бораи рушди соҳибкорӣ сухан ронда мехоҳем, бояд пеш аз ҳама дар бораи мушкилоти ин соҳа огоҳӣ дошта бошем. дар қатори мушкилоте ки хоси корхонаҳо мебошад ҳастанд мушкилоте ки онҳо ба тамоми корхонаҳо як хел дахл доранд, як хел мушкилотҳо ба корхонаҳо як хел таъсир мерасонанд. дар қатори ин мушкилот мо номбар карда метавонем пеш аз ҳама нокифоягии маълумот, яъне сари вақт огоҳӣ надоштани корхонаҳо аз тағйирёбии вазъи бозор, аз талаботи одамон, аз нархи дар бозор мавҷуд буда ва ҳамчунин дар бораи маълумоти кофӣ надоштани корхонаҳо дар бораи рақибони худашон. хуб мушкилоти дигар ин амалиётҳои ғайри чашмдошти рақибон мебошанд. мушкилоти дигар номбар кардан мумкин аст ин маблағгузории нокифоя дар самти маркетинг мебошад. хуб сифати пасти мол бошад, вобаста ба он оварда мерасонад ки вақте сифати мол паст аст, пас мушкилоти фурӯш ба вуҷуд меояд ва ҳамчунин талаботи одамон паст мегардад. ва мушкилоти дигар ин нокифоя будани кадрҳои соҳибтахассус ва соҳибмалака дар самти маркетинг дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ва ҳамчунин мушкилоти экологӣ ва дар истифодаи молҳо метавон дар қатори мушкилотҳо номбар намоем. устодони азиз, мехостам ки дар бораи имрӯз ҷомеаи шаҳрвандиро ба ташвиш овардааст. яке аз масъалаҳои муҳим дар ҷомеаи шаҳрвандӣ мебошад ин коррупсия аст ки як падидаи номатлуб дар ҷомеа бигӯем хато намекунем ва мубориза бо коррупсия яке аз шартҳои муҳими рушди иқтисодӣ ба ҳисоб меравад ва барои эътимоди шаҳрвандон ва барои баландбардоштани анон маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон инчунин шаффофият, назорати ҷамъиятӣ ва волояти қонун дар ҷомеа, яъне ки одилона истифода бурдани анамон маблағҳо. бигӯед ки омилҳои пайдоиши коррупсия дар чӣ мебошад ва инчунин рушди қонунгузории зидди коррупсионӣ дар кишвар чӣ гуна эҳсос карда мешавад? ташаккури зиёд.
имрӯз вақте сухан дар бораи коррупсия ҳамчун зуҳуроти номатлуб меравад, гуфта намонем ки ин як кирдоре аст ки кирдори ғайриқонунӣ аст. дар натиҷаи содир кардани ҳуқуқвайронкуниҳо аз ҷониби субъектҳо шахсро метавонад ҳам ба ҷавобгарии ҳуқуқи маъмурӣ ва ҳам ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашанд. дар натиҷаи вайрон кардани кирдорҳои коррупсионӣ. Коррупсия албатта як зуҳуроти номатлубе аст ки боварии шаҳрвандонро ба адолат, ба инсоният коста мегардонад. рушди анамон рушду номуу зеҳнияти ҷавононро заиф мегардонад ва албатта ба рӯҳияи масъулиятшиносӣ рушди масъулиятшиносии шаҳрвандонро коҳиш медиҳад. бинобар ҳамин албатта имрӯз омилҳои коррупсия аз якчанд номгӯ иборатанд ки албатта бошад омилҳои ҳуқуқӣ, омилҳои иқтисодӣ, омилҳои ташкилӣ ва идоракунӣ, омилҳои иҷтимоӣ ва фарҳангӣ ва омилҳои равонию ахлоқӣ мебошанд. имрӯз вақте сухан дар бораи омилҳои ҳуқуқӣ меравад, ин норасоии шаффофият дар фаъолияти ин он мақомоти давлатӣ меравад ки имрӯз албатта дар ин он мақомоти давлатӣ бошад ки онҳо чашми давлат ҳастанд, намояндаи ин он мақомоти давлатӣ ҳастанд, шаффофият ва дар маҷмӯъ агар гирем риоя нагардидани принсипи қонуният, принсипи адолат боиси албатта ба вуҷуд омадани коррупсия ва ҷиноятҳо ё ҳуқуқвайронкуниҳои коррупсионӣ мегардад. масалан имрӯз бубинед ки агар вақте мо сухан дар бораи принсипи қонуният гап мезанем ва риоя нагардани он боиси ҳуқуқвайронкунии коррупсионӣ мегардад, албатта дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 4 вазифаи асосии конститутсиони инсон ва шаҳрванд муқаррар гардааст ки инам бошад дар моддаи 40 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун Конститутсияи давлат муқаррар гардааст ки ҳар як шаҳрванд, ҳар як инсон бояд ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон риоя намоянд. ва ман фикр мекунам риоя гардидани моддаи 40 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ин боиси албатта пешгирии кирдорҳои коррупсионӣ мегардад. ва албатта имрӯз вақте сухан дар бораи омилҳои иқтисодӣ меравад, ногуфта намонад ки дар як истилоҳ аст, истилоҳи монополия мегӯем ки фаъолияти инҳисорӣ мегӯем ё ки маҳдуд кардани фаъолияти рақобат мегӯем. ва дар муносибатҳои иқтисодӣ, дар муносибатҳои соҳибкорӣ албатта ногуфта намонад ки монеъ шуданд ба субъектони фаъолияти соҳибкорӣ, ин худ албатта боиси амалӣ гардидани суистифодаи ваколатҳои мансабӣ мегардад ва албатта дар ҷо субъекти ҳуқуқвайронкунанда шахси мансабдори давлатӣ мебошад ва албатта шахс ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ва боиси амалӣ шудани ҳуқуқвайронкуниҳои коррупсионӣ мегардад. ва дигар омиле ки дар ҷо бояд гуфта гузарем, бартарӣ додани манфиатҳои албатта шахсӣ аз манфиатҳои ҷамъиятӣ яке аз омилҳои ба вуҷуд омадани ҷиноятҳои ҳуқуқвайронкунии коррупсионӣ мегардад. имрӯз ҳар як фарде ки дар ин ё он мақоми давлатӣ новаста шакли моликият кору фаъолият мекунад, ман фикр мекунам агар анамун манфиатҳои шахсӣ баъд аз манфиатҳои ҷамъиятӣ, яъне манфиатҳои ҷамъиятӣ дар мадди аввал гузошта шаванд, ман фикр мекунам ки ҳамон омилҳои ба вуқӯъ пайвастани ҳуқуқвайронкунии коррупсионӣ аз байн меравад. тамошобинони гиромӣ, ёдовар мешавем ки барномаи оинаи иқтисод ва ҷомеаро аз бахши иттилоот ва танзими донишгоҳи давлатӣ, молия ва иқтисоди Тоҷикистон тамошо доред ва ҳадафи мо баландбардоштани маърифати иқтисодӣ ва ҳуқуқии шаҳрвандон, инчунин ташаккули фарҳанги молиявӣ ва тақвияти масъулияти шаҳрвандӣ мебошад. дар шароити иқтисоди бозоргонӣ донистани масъалаҳои бозоршиносӣ, маркетингӣ, омилҳои баландбардоштани рушд, инчунин маърифати анамун мафкураи фарҳангии бозоршиносон, мехостем роҳҳои беҳтарнамоӣ ва рушди бозоршиносиро дар ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳр медодед. ташаккури зиёд. ҳамагон огоҳ ҳастем, дар ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 қабул гардааст ва айни замон даври сеюми он, яъне барномаи миёнамуҳлати рушди кишвар барои солҳои 2026-2030 идома дорад ва дар сурати самаранок истифода бурдани захираҳо ва самаранок амал намудан бояд ки дар муддати то давраи соли 2030 солона бояд рушди иқтисодӣ дар ҳаҷми 8-10%
افزایش یابد و یکی از راه‌های تامین نمودن این نشاندهنده‌ها البته این رشد صاحبکاری است. از این گاه ما راه‌های بهتر نمودن رشد بازارشناسی کدام‌هایند؟ این پیش از همه آماده نمودن کادرهای بلند اختصاص و صاحب ملکه، چون امروز اکثر کارخانه‌ها علاقه به مارکتینگ شبکه‌ای رو آوردن و آماده نمودن متخصصانی که دانندگان خوبی تکنیک و تکنولوژی حاضر زمان میباشد شرط ضروری به حساب می رود. مسئله دیگر این زیاد نمودن استحصال مال‌هایی که با تکنولوژی های حاضر زمان اساس یافتند، یعنی هر چقدر که اگر مال توسط تکنولوژی و تکنیک حاضر زمان استحصال شده باشد همون اندازه ارزش اصلی اون پایان می رود، زیرا که پرتوهایی که از این مال‌ها بیرون کرده می شود کمتر می شود حجم پرتوها و در نتیجه وقتی ارزش اصلی محصولات که پایان رفت به نرخ اون تاثیر می رساند. یعنی کارخانه‌ها توسط پست کردن نرخ‌ها جلب هرچی بیشتری استعمال کنندگان و استفاده برندگان رو به خود تامین کرده می توانند. مسئله دیگر این استحصال مال‌های از جهت اکولوژی تازه می باشد و این اساس می‌یابد به آن برنامه‌ها و آن استراتژی‌هایی که حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت رشد اقتصادیات سبز عملی کرده ایستاده است. همچنین پیشگیری نمودن مفلس‌شوی کارخانه‌های استحصالی و دیگر پرزور نمودن رقابت‌پذیری مال‌های وطنی توسط بلند برداشتن صفت مال‌ها. یعنی یک زمان فرا رسیده است که ما اکنون مال‌هایی که در جمهوری استحصال کرده می‌شود نه تنها با استعمال کنندگان وطنی بلکه با صادرات نگران داشته باشد و برای صادرات بیرونی اگر ما نظر اندازیم البته در بازار منطقوی و بازار جهانی رقیبان بنهایت زیاد هستند، رقیبان پرقوت هستند و ما تنها با راهی بلند برداشتن صفت مال میتوانیم که مال‌های عادی خود را به برند تبدیل دهیم. همچنین آموزش راه‌های بلند برداشتن ذوق و طلب خریداران، یعنی توسط گذراندن پرسشنامه‌ها توسط شبکه‌های اجتماعی یا دیگر راه‌های عنعنوی باید که ذوق و طلب آدمان آموخته شود که آنها در عین حال به کدام مال‌ها بیشتر نیاز دارند و آماده هستند که آنها را خریداری نمایند. و اگر در مجموع نظر اندازیم برای عملی نمودن چاره‌بینی‌هایی که در بالا ذکر نمودیم البته دستگیری صاحبکاران از جانب حکومت شرط ضروری میباشد و این مسئله از مد نظر رهبریت کشور از جمله از مد نظر پرزیدنت محترممون معمار رحمان دور نمونده است. از جمله در پیام پرزیدنت مملکت به مجلس عالی کشور دکبر سال 2025 قید کرده شد که با مقصد رشد صاحبکاری و دستگیری صاحبکاری در جمهوری تاجیکستان باید فوند کفالت قرض‌ها تأسیس داده شود و ما باور داریم که پس از تأسیس دادن همین فوند دستگیری قرض‌ها صاحبکاران میتوانند که با قرض‌های نسبتاً پست و دراز مدت رو آورده توسط آن استحصال مال‌های وطنی را براه مانند و توسط براه ماندن استحصال مال‌های وطنی البته که آنها میتوانند که در بلند برداشتن سطح نیکوحوالی کشور سهمی با سزای خود را گذاشته باشند. تشکر زیاد استاد عزیز، به نهایت اندیشه‌های جالب و میخواستم استاد عزیز از شما بپرسم که شما چطوری که در بالا قید نمودید و وابسته به عمل‌های کرپسیونی همچون یک کرداری نامطلوب در جامعه باشد و دانشگاه دولتی مالیه و اقتصاد تاجیکستان در این سمت چی کارها را به انجام میرساند و کدام اختصاص‌ها هستند که وابسته به این سمت سرکار دارند و آموزگاران چگونه جلب کرده میشوند از جانب فاکولته شما؟ عموما صلاحیت فاکولته شما وابسته به همین مقاومت و کروپسیا چی است؟ امروز وقتی که سخن درباره سهم گذاشتن با مقاومت با کروپسیا میرود که نام میبریم دانشگاه دولتی مالیه و اقتصاد تاجیکستان گفتن نموند که امروز سه استراتژی وابسته به سمت کروپسیا قبول گردید که اینم باشد سالهای 2008 تا سال 2012 که سال 2013 قبول گردید و برای سالهای 2013-2020 که سال 2013 قبول گردید و آخرین استراتژی که امروز وابسته به مقاومت با کروپسیا قبول گردید این 3 آگوست سال 2020 است که برای دوره تا سال 2030 در بر میگیرد و البته امروز با پیشنهاد
роҳандозӣ кардани мақомоти салоҳиятдор ба ҳукумати ҷумҳурии Туркистон нақшачорабиниҳо тасдиқ шуданд ва дар заминаи нақшачорабиниҳое ки давлати ҳукумати ҷумҳурии Туркистон ва мақомоти босалоҳият ки ба ҳукумати ҷумҳурии Туркистон пешниҳод кард, дигар ташкилоту муайясону мустақили шакли моликият ин нақшачорабиниҳоро дар амал татбиқ менамоянд ва ба хотири дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои стратегияи мазкур ки барои давлати то соли 2030 роҳандозӣ шудагӣ ҳаст, донишгоҳи давлатии молия ва иқтисодии Тоҷикистон албатта саҳми арзанда дорад. ва имрӯз бубинед ки бо ташаббуси роҳбари донишгоҳ дар соли хониши 2025-2026 як кафедрае ки бо ном кафедраи ҳуқуқи маъмурӣ ва муқовимат бо коррупсия таъсис додан ташкил кардан ки ман фикр мекунам ки ин ҳаме ки аз ҳадафҳои анӯ нақшачорабинӣ ки аз стратегияи мазкур бармеояд. ва албатта имрӯз ногуфта намонад ки дар назди факултети менеҷмент ва ҳуқуқи иқтисодӣ ду кафедра фаъолият мекунад ки албатта ҳуқуқшиносонро мутахассисонро дар самтҳои гуногун аз ҷумла ба хотири муқовимат ба коррупсия дар оянда мутахассис омода кардан роҳандозӣ шудагӣ аст мусоидат кунанда мебошад ки ин бошад кафедраи ҳуқуқи иқтисодӣ ва молиявӣ ва кафедраи ки чигуне ки гуфта гузаштем кафедраи навтаъсис ҳуқуқи маъмурӣ ва муқовимат бо коррупсия мебошад. ва дар давоми мантиқии саҳмгузории роҳбарияти донишгоҳ ногуфта намонад ки имрӯз дар назди кафедраи ҳуқуқи маъмурӣ ва муқовимат бо коррупсия як ихтисос таҳти унвони танзими ҳуқуқии муқовимат бо коррупсия ташкил карда шуд ки имрӯз довталабони гиромиқадр метавонанд имрӯз ихтисоси мазкурро интихоб намоянд ва мо мутахассисон ва дар кафедраи мазкур мутахассисони ҳам дохила ва ҳам мутахассисон аз махумотҳои ҳифзи ҳуқуқи таҷрибаи ниҳоят калон доранд, ҳам аз нигоҳи назарӣ ва ҳам аз нигоҳи амалӣ ба онҳо таълиму тарбия метиҳанд ва онҳоро мутахассис ҳуқуқшинос дар самти муқовимат бо коррупсия омода месозанд. саломат бошед. тамошобинони гиромӣ, мо талош мекунем ки равандҳои иқтисодиро сода ва фаҳмо шаҳр диҳем, инчунин фарҳанги молиявии ҷомеаро боло бардорем ва саҳми донишмандону мутахассисонро ба рушди иқтисоди миллӣ муаррифӣ намоем. дар ин ҷо барномаи мо ба охир мерасад. Бо шумо худоҳофизӣ мекунем то масъалаҳои муҳими иқтисод ва ҷомеаро якҷоя ҳал намоем. оинаи иқтисод ва ҷомеа аст оинае ки вазъи иқтисод, идоракунӣ ва масъалаҳои шаҳрвандиро бостоб мекунад. хайр, худоҳофиз.